ونلمدح محمد أبو بكر صديقين، ونلمدح محمد أبو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. ونلمدح محمد عمر ابن ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз дӯстони азиз барои шумо анами канали Ясмина официала пешкаш мекунам ки беҳтарин канале ки дар омада ма тамошо кардам. видеоҳош ҷолибай дӯстони азиз, инами хе влогои интересни шавқовар барои шумо пешкаш кардагие. ҳам пухтупаз дора, ҳам дар бораи ягон чиз нақл мекунанд интересни дар бораи зиндагӣ, пухтупаз, ҳар як камбудиёи пухтупаз ки ҷои раванд навор карда барои шумо пешкаш мекунанд. дар омада аз ин канал пушаймон намешавен. ҳатман аз номи Мама Лайф салом расонен, обуна шавен. дӯстони азиз, обуна подписатсия навистагия, баъзеҳо намефаҳманд. подписатсия кунен духтаро, як дастгирӣ кунен, як бонуи тоҷика дастгирии шумо бо пешравии канали мо мешавад. шумо подписатсия кунен, ма медаром бо ҳамаша тамошо мекунам. аз номи канали ма боша беҳад хирсанд мешавам ки ҳами хоҳараки мора дастгирӣ кунен. дар ғарибиянд, зиқишона ба ҳамихе канало мебуроранд, лекин бо маҳорати пухтупаза ҳамаи кора доранд. духтаро обуна шавен, комментарияда силкаша закрепид мекунам. раҳмати калон. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани як намуд салати беҳад бамаза, салати знаменитиам гӯем меарза, салати аҷоибот барои шумо пешкаш мекунам. бе таъриф дар ҳақиқатан ин салат маҳқул аймада. ҳам хостам ки шуморам ҳамихели салата кадоме ки наметониста боша ёд гирен, метонистагиё бо тарзи тайёр намудани ма тайёр кунен. ба мо лозимай филе, кирешки кадагиам тайёр кардам, сухарика ма ба нон тайёр кардам. ноне ки як ду рӯз истодагия ба ҳамон беҳад кирешки бамаза мешава. сухарик хай бо бинем батон дошта бошем, бо батон тайёр кунем. мегирем филера, мурч, чисурх, мурчи сиёҳ ва кориандр, ғураи гашнич ҳам дар сухарик аралаш мекунем, маринавад мекунем, бо оливкови масла камтар мекунем. филеда ҳамин се намуд приправае ки гуфтум, мурчи сиёҳ, мурчи сурх ва кориандр, ғураи гашнич анамхе аралаш мекунем. мемонем я 10 минут меистам мирғ то сухарико тайёр шудана маринавад мешавад. анам хел гирифта баъд дар сковородка аввал як алобша баланд мемонем. ма плитада кадистам, плитара баланд мондам, камта сирх мешава. баъд соевии соус андохта паст мемонам тушид мешава. анам хел соевии соус меандозем камтар ки ҳамаи ҷошта ки бираса соевии соус. баъд дамбори тушид мекунем. ша майда пастанам хел меҷӯша, хушрӯак мепазад. сухарикора дар духовка баланд мондам. намха камтарак сирхакши золотисти цвет шуд, гирифтем. баъд аз сухарико камтарак намака мекунем духтаро, барое ки хеле шӯрак шава, бо таъмуш дига мешава. мирға пешакӣ ман намак кардаги будам, пӯст доштак. баъд ма гирифтам бо пӯстоша, бо камтарак дига намак кардам ки дарунош баъди реза кардан ҳамаш яхел шава. иҷода муда дар кора пекинский капуст, беҳад капусти мулоими хушрӯаи духтаро, ҳатман ба ҳамин капуст кадоме ки надора ба салатни лист ба тайёр кунен. дошта бошем бо ҳамин хаяку беҳад ба ҳамин бамаза мешава. тухма мегирем, ҳамин хел тухмо, асосан дар ин салат тухмои майда дар кора.
яким ки надорем тухми майда, ҳамин тухма чорбулакӣ мекунем. Помидори чери дар кора, помидорам хел калонтар шуд, дубулакӣ, себулакӣ мекунем. Инам хел размери майдаша дутта мекунем, тамом. Салати беҳад бамаза мешад, духтаро то охира нигоҳ кунен. Якта зубчик чеснок дар кора. Зубчики чеснокам хел майда мекунем барои соусша. ҳозир як майда када тайёр мемонам. Соус тайёр мекунем ба майонез, лимон, як қошиқ лимон, як зубчик чеснок ва майонез. ҳамашам хел ҳарсеша аралаш мекунем. Соуси якум қабати салат мешавад. Дуюм қабатча беи соус, майонези холи дар ами хел пакет мегирим. Сирам хел тиёрка кардам, мелк тиёрка қатӣ. Ай ҳама тиёркаи майда қатӣ сира кардам ки нежни биёяд. Иҷода соус тайёр дорем духтаро. Инам иҷа як қошиқ лимона обша меҷиқам. Баъд чеснока зубчикша яктара ҳам хел аралаш мекунем. Беҳад соуси бамаза мебиёяд. Агар шумо бисёр тайёр кунед, бо 2 зубчик чеснок меша, бо оби лимоншам бисёртар ҷафидан дар кор дар дарунаш. Ана тайёр мекунем салата. Ҳамаи чизош тайёр шуд. Сухарикшам жарид кардем, гирифтем дар духовка. Мурғам пухтем, соусам тайёр кардем, ҳамашам реза карда тайёр кардем. Ана ки якум слои ҳами салат капусти пекински капуста. Якум слойда пекински капуст ва аз болош анами хел майонези соус тайёр кардаги майҳам майонез. Анами соусша мерезем. Баъд мурғои жарини кардагира хел реза карда будам. Борикак реза мекунем. ҳар ҷош мемонем. Баъд ҳам хел сухарикша ай болош ҳам хел мерезем. Агар бо бухоҳем бо бисёртар кунен. Ман ҳам хел нормални кардам, барои ки озиҷада ман чанда бояд ҳам хел тайёр кунам. Барои гудако аделна, барои худмон калоно аделни мекунам. Ҷада ман якташа ба шумо дӯстони азиз нишон метиҳам, барое ки ҳамаи вай нишон тиҳам вақт бисёр мегзарад. Ҳамаш инам хел тайёр меша. Чанд ҳам хали тарелкада тайёр мекунам. Барои гудако аделни, барои калоно аделни. Инам хел помидору тухма ай болои ами майонези кардагӣ ба мемонем. Дуюм қабат майонезаш обични майонеза дар ами вай пакетои нами мишкои одноразови ҳаст ку крем мекунам. Дар даруни ҳамо андохтам. Ама хе борика гай болош украшени кардам ай болои кирешке. Барои кирешки мо питатсия кунам мулоим мешавад. Баъд ам хе сири голландский, сири ки тоза ҳай ай ҳами вай якум сорт меган сирам чанд намуд мешавад. Дӯстони азиз, сири беҳад мягкий ай ҳамон кадем удобни боша хӯрдандам приятни ай. И сири голландский вайш мягкиш. Инам хе духтаро тайёр кардем салати цезар. Ҳама медонаи салата. Ай ҳама салато ма беҳад ҳами салата худам нағз мебинам. Ба ҳами тарз тайёр мекунам, барои шуморам пешкаш кардам. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо пирожни красный бархат десерт, барои ки ман инра ваъда карда будам, барои шумо пешкаш мекунам. Ба мо лозимай 4 дона тухм, 1 пиёла шакар, 1 пиёла орд, 11 қошиқ орд ай дӯстони азиз, ним пиёла равғани алейна фарқ надора равған, я пачка разрыхлитель, ним коса, бинен, ним коса, баъзеҳо чини мегем, баъзе вақто анамин ним коса ҷирғот, кефира айма, касе ки ҷирғот дошта бошад мешава. Кефири 2.5% ай дӯстони азиз, вай 1 қошиқча сода дар корае, 2 капля уксус, 1 қошиқ какао. Ана тарзи тайёркуниш. Камтарак намак мепошем дар дарунаш, ана мехе тухма, сафеди зарди 1 ҷоя, 1 пиёла шакара ҳози ҳамроҳ мекунем, ҳамаша то сафед шуданша. ҳамихе сафед объем метия ғавс мешава, мезанем лат мезанем ба миксер.
8-10 дақиқада ҳамихел сахти ғавзи хушрӯ мешавад. баъд дигаруша ҳамроҳ мекунем. иҷода кефири тӯнка қатӣ макадестам. шумо дошта бошен ҷирғот қатӣ кунен. дамашни кефирам дошта бошен, фақат шир набоша, фақат кефир боша ки чиқа меҳки биёя. ана миҷа ҳозим як қошиқча пур неда, як қошиқча камтар сода да даруни кефир ҳамроҳ мекунем. ҳозир реаксияша тамошо кунем. анамха реаксия додан мегира. мо тайёр мекунем аму тестамона. ҳозир давомша краситель меандозам. краситель як қошиқ зиёд мерава. шумо нигоҳ кунед то сирх шуданша. сирх кишид ба бас кунед дохтанша. бо камкамаки ман андохтан мегирам ки то сирхак шуданша. инамха дӯстони азиз, раҳмати калом барои дастгиритон, барои ки ҳамихел видео накунем менависен. ҳазор раҳмат барои дер видео бировардан. ҳаракат мекунам барои шумо тест кунам. инамиҷа 2 капля уксус. барои чӣ уксус меандозем? барои ки ҳамиҷа сирхи ҳами ки ҳозир краситель андохтестем тестада, ҳами сирхиша бо ярки рӯшани хушрӯ мекуна. уксус барои анам қадар корай. ягон тестара зарар намерасона. бо набарот ковоки хушрӯ мекуна уксус. меандозем иҷада якта разрыхлитель пачкаша, як қошиқ какаовай, 11 қошиқ ордай, қошиқҳои майдатарай, калон нестай қошиқҳое ки ман ҳозир чен кардагим, инами қошиқай 11 қошиқай да як пиёла хитон гирем, пиёла пур мешава. анами чен як пиёла ам гӯя мешава. 200 грамм шакара, як пиёла шакар ма ба пиёла гирифтам барои подписчикои худам ки анами хел мехоҳам ба пиёла ва қошиқ тарозу надорам. барои анамиё ма осон када фаҳмондам бо маҳсулоти кам харҷе ки дар холодильникҳои ҳамамо дӯстони азиз ҳастай. ман ҳами ҳаракат мекунам ки чизои осоне ки чизе ки дошта бошем ба ҳамо тайёр кунем. ҳар яке мо мехоҳем ки чизои домашнӣ боша, камрасходи бамазаҳак бо ҳалолак ай дасти худмон. ба бараката як листи калон най инабини чихи меҳ ки омад. да градуси 170 градус мондагим духтаро да средни мобайн да пухтаги 25 дақиқа да пухтак. инабини и 4 тухм қатӣ дар як листи калон кардам. духтаро иҷода мода дар корай крем белария. ҳама иҷода ҳаста. и истеҳсоли Екатеринбург буда. ма танашда хондам. бо кадоми дар Екатеринбург боша да ҳамаи магазинош ёфта метонен. дар Россия да тамоми ҷош ёфта метонен. фақат магазинои продуктовира суроғ кунен. магазинои ҷое ки сметана, қаймоқ, ҳамхали чизо мефурӯшанд. ҳар я хали бозорои калони ҳамо шаҳру ноҳияотонда дар ҳамо Россия меёвем. белария да Тоҷикистон ҳам мумкин боша. барои Тоҷикистон ҳам беҳад кремои ҳар хела бисёрай бояд ёфтатонен. да кандитирски магазинорам ҳастай. ихе саволо бисёр меша барои мепурсанд. и хоҳиши як дӯсти азиз буд ки ягон пирожнӣ ё десерти бамаза тайёр кунен барои ҳами хурдан ягон маърака. анамира барои шумо. салатам як чанд хоҳиши дӯсти азиз буд ки ҳама хел салатҳои необычный тайёр кунен. инамиха барои шумо ман амирӯз хостам 2 намуд чизи бамаза тайёр кунам. шумо тамошо кунем бо роҳҳои осоне ки ман ягон ҷо хондагиам нестам. не ки кӯшиш мекунам ки чизе ки ба худман мепазам чизои осон барои шумо ҳам бифаҳмонам. инамихел тайёр кунем. инамиха духтаро инамиха размер мебуремша. ман ҳозир буридестам ки хушрӯтар дурнош хунук шавад то кремон тайёр шудана. баъд иҷода ма ҳозир заварной тайёр кардагим. заварной бисёр рецепт. ма ҳар як чизда бо адели заварное нишон додагим. бароям беҳад видеомон бо дароз мешавад. заварное иҷода ҳозир нишон надодам. дар ҳамин канали ма тамошо кунед. заварной бисёрай. 1/2 литр ширқати заварной тайёр мекунем. беҳад креми бамаза мешавад. подписчикои нав дарои намихе заварное тайёркуниша дар канали ма чанд тая 6-7 бор нишон додагим. инамиха заварное қати крем белария. якум бор ма и крема испитания кардам. беларияра мекардам крема бо заварной. ба сметана мекардам, ба варёнка мекардам, ба сугушони молоко қати. лекин идаф бо заварной тайёр кардам.
ҳамин хел крем аҷоиб буд ба мазаштаги духтаро ба таърифа ҳастай умуман намеди ки дар ҳамиҷа мо заварной ҳамроҳ кардагӣ. ҳатман тайёр кунед, баъд мазаша менависед дар комментария ки чӣ хел омад кремтон. ана ки ай сипас ман ҳамин хел крем фақат тайёр мекунам. креми осона ки кам расходи ба маза. бисёр подписчикои ман менависанд ки тамоми намуди крема шумо нишон доден, кремои осон бо мехоҳанд ки ҳамин хел кремои осоне ки гил мондатонанд. ҳамин савол бисёр мешуд ки барои гилмонӣ ягон креме ки боша ки падвадид накуна, ҳам ба маза боша, ҳам гил монда шава. белария рахча тоқа барои гилмонӣ намеша. дӯстони азиз, ман проба кардам, сахт мешава, ранги алибастр мешава, крем ҳамин меқапиша, крем мереза. баъд ай мешокам вақти бровардан зур мебиёя мешока ай сахт ша. вақте ки хича тоқа бизани ҳамин сахти баъд мешава. барои анами ҳамроҳш кардем заварной крем. баъд як қошуқ маслаи сливични, ами маска любой намо маска дар ҳарорати хона, сливични миллои мак. як қошуқи дигам ҳамроҳ кардагим духтаро. иҷа барои ужин бояд бо ҳам авқот мекардам, рӯзадор будам, барои ҳами саросима кардам. барои шумо хостам ки хушрӯ фаҳмонда тонам. моҳи раҷаб омадай духтаро, ба ҳамаи шумо муборак шава. худованд тоат ибодатҳомона, рӯзаҳои мегирифтагӣ ҳар яки шумора ба даргоҳаш қабул куна. ҳаракат кунем ки дар ин моҳ бештар рӯза бигирем. боз чанд қа савобу чанд қа хоҳиш ки дар назди худованд мекунем ҷомаи амал мебошад. ҳам барои ин дунё ва ҳам барои охират мо беҳтарин мешавад. инам хел духтаро ман тайёр кардам. ҳатто мазаи крема начашида будам ки ширин ҳаста ё не, ки рӯзадор будам. ба духтар ман гуфтам бичаш, майда чара чашид, гуфт очаҷон ширин накай ба мазаи крем. баъд чашидам ки дар ҳақиқатан крем ба маза шудагӣ будай. хай бо тайёр кунем мефаҳмем. барое ки ман чизе ки ҳаст, чизе ки ҳами нағз мебиёя, ман шумода пешкаш мекунам, мегум ҳами хел ҳастай, лекин бо як бор карданам ами чиз соз мебиёяд. дӯстони азиз, шумо ҳам кунен. ҳами хел пирожниё яҷо мебарем барои кӯдакотон, ҳами хел ба ҳавас мехӯранд. интересни меша. и болош да крошкаи хичай, беҳад крошка бисёр зиёд кардагиай. шумо метонен ай крошкаш бо 10 тай дига трайфл мешава. стаканчикои одноразови дошта бошен. агар барои хӯрдани хонаи худтон боша, барои оилаи худтон, дар стаканои ҳастай фюжерои шишагӣ да ҳамун тайёр кунед. беҳад хушрӯ мешаваям. ҳамин хел мобайношон да пудинаву кивира ҳамин хел украшение кардам. сирхакош ҳамун крошка. ҳай дӯстони азиз, тестамон беҳад тестай мулоима ки хушрӯ омадагия. ин рецепта ман ягон ҷо гирифтагӣ нестам. ман ҳозиро кам кам ҳаракат мекунам ки ягон рецептои необични ай худмам бо мебофум гуфтива, ё ки кам кам худмам бо ҳами рецептора ай пеши худмам мекунам. инам хе духтаро кам тараки украшение кардема. инам хали кремакоша бинед барои гилмонӣ. и бисёр савол бисёр буд ки барои гилмонӣ чӣ намуд кунем ки гиломон сахта ки хуш рӯи ба маза биёя, гил монда бутонем. анами намуд ҳам пакрити торта кунен, ҳам даруни торта ҳамеша крем кунен. 400 грамм белария рехтагиам, 400 грамм ширқати ма заварной тайёр кардагиам. 2 дона тухмай, 1 пиёла шакарай заварной да, ман ним литр шира мекардам, и даф 400 грамм кардам. 1 пиёла шакар, 2 қошуқ кукурузни крахмал ё 3 қошуқ кукурузни крахмал фарқ надора. баъд 2 қошуқ ордам ҳатман ҳамроҳ кунед. кукурузни крахмалам надошта бошен, картофелни крахмалам меша. дӯстони азиз, ин савол мепурсен барои картофелни крахмал мешава. агар ягонташа надошта бошен, орд қатӣ кунед. 4 қошуқ орд ё 5 қошуқ андозен. беҳад заварной сахта ки хушрӯ мешавад.
дӯстони азиз, ма дар описани ҳамаша закрепит мекунем рецептора, рецепти заварноям бо менависем як бори дигар ва видеоша хоҳем дароен тамошо кунед заварнои крем навистагиам. Инам ха дӯстони азиз ҳамаша бо граммош менависам. шумо фақат сухан кунед. Ман иншолло видеои оянда бо заказҳои шумо бисёрай. Ма ҳамаша нашуда як коғаз навистам ки фаромӯш мекунам. иҷа угрои сабука кардам барои ифтор. ҳам хеле луби ва нахта ҳамаи чӣ дора угрора бо даст худам баридам. ягон рӯз ба ҳазир бошам барои шумо ҳам хеле пешкаш мекунам угробарира ва зуволаш як тухма, камтар намаку камтарак об. зуволаи угро ма ҳам хеле мекунам. угрош ҳам хеле хушрӯ мебиёд. ака маззаш беҳад ба мазза мебиёд. бо борик бури угро бо борикам хушрӯтарай. ман саросима анаqa брида дохтам да шӯрбош. инам ха духтаро бо мо бошен, ҳамеша дастгирӣ кунен. лайкои бесплатниро фаромӯш накунен. иҷода духтаро бо ман якта трайфл тайёр кардам барое ки бо дилам тоқат накард. баъди ифтор гуфтам ман барои шумо як нишон диҳам ки инами намудам мешава. ҳам кремо бисёр зиёди кардагиай, ҳам ҳамаи крошкоҳош хела зиёди кардагиай. 10 танам хе стаканчик трайфл мешава. ман якта доштам ҳозир барои шумо гуфтам яктара нишон диҳам ки ҳама хеле барои маърака бурданам, барои хӯрданам осонай тайёр кунед барои оилаи худтон. беҳад хушбай. кремон 400 грамм сливки ҳамаи белария буд, 400 грамм заварной доштем. обши қариб крем объем дод 1 кило шуд. беҳад крем бисёр шуд. ҳамо мерни стаканчики ки крема задам дар ҳамо пур ба пур шуд. зиёдиша холодильник дамондам. бо ягон чизи дигада тайёр мекунем. инами хел бо мевагӣ кардам дар онша. киви шумо чӣ намуд мевагӣ дошта бошед майда реза кунед дар оношта монед. клубникай чизе ки боша, малинай замороженный дошта бошед. анами намуд мешава. беҳад иам ба мазза ҳай. инам худхтаро некин белария рахча тоқа ҳеҷ вақт креми украшение ва креми барои хӯрдан накунен. худаш тоқа сахти бад мешава. анам хе заварной қатӣ кунем мулоима ки ранги мороженый мешава. ҳам гулмони хушрӯ меша, ҳам қабатои торда. инами намуд кардам. беҳад ба мазза мебиёд. хай ман нағз мебинам трайфла шоколад нишан. ина намудшам красный бархат. як дӯсти азиз барои ҳамаи блендер савол метиҳам. ман дар комментарияшо навистам, навор мекунам. иншолло магазини техника рафтам. духтаро ман блендерора навор мекунам, мефаҳмонам кадомиш беҳтарай. ба фикри ма бошу редман нағзай ҳами блендера. ман худам бош дору маҳқулайма. инам хе духтаро бо ма магазин омадам. магазинда барои сир бисёр савол мешуд ки ами сира шумо чӣ халиша мегирен, чӣ намуча питса дакада буден. анам хе ман танаи питса вая сира мехапам. барои питса барои салато ями сир мулоим боша, ай танаш маълумай. ё голландски сироян чанд намуд мешава. голландскиам инаи фински пешида будагӣ ё финскиан. баъд иҷода моцарелларам астай чанд намуда. ман ҳами голландскиёра таношна мехапам мебинам. анами намуд бинем камта сахттар боша намегирам. анахе мулоим ина бинен. анами мулоимакай амаха мехапи уже маълумай. сливочный сир бори хеле мулоимиш. анамира тиёрка мекунӣ дар питсаку ҳамихе об меша аҷоибот питсара сочни мекунад. баъд ами салато дам мекунӣ. хеле сахтак намебиёяй. хеле мулоими мягкияй. хӯрдандам приятнияй. ман ами намуди ки ҳозир нишон додам ки мулоим буд ай ҳамун намудош. инаи намудош сахтарай. инам хе дӯстони азиз фаҳмонда тонистам ки анами хел сири мулоимша мегирем. барои ё ном надорам болошонда фақат голландский сир навистагиай грамму нархошон. ба ҳамин навора ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошен то наворҳои оянда.